салом наберагони ширинам, ҳамаи шумоён сиҳат саломатед. дарсҳои худро ба тариқи онлайн тайёр намуда ба муаллима фиристода истодаед. ман имрӯз ба шумоён азизаконам афсонаи кулух ва баргро нақл мекунам. дар замонҳои хеле пеш кулух ва барг бо ҳам дӯстӣ пайдо мекунанд. онҳо бо ҳам аҳд мекунанд ки дар рӯзҳои сахт ҳеҷ гоҳ ҳамдигарро танҳо нагузоранд. рӯзе аз рӯзҳо шамоли сахт мешаваду мехоҳад ки баргро нобуд созад. барг фарёд мезанад: ба ман ёрӣ деҳ кулухҷон, ба ман ёрӣ деҳ, шамол мехоҳад ки маро нобуд кунад. кулух тозон омада ӯро сипар мешавад ва аз шамол нигоҳ медорад. шамол аз ин дар ғазаб шуда боронро мефиристад ва мехоҳад ки аз кулух қасдашро гирад. боронро дида барг ба ёрии дӯсташ мештобад ва худро ба болои кулух гирифта ӯро аз борон нигоҳ медорад. ҳарчанд борон меборад, вале кулух тар намешавад аз он ки ӯро дӯсти ҳақиқияш ҳимоя мекард. ҳамин тавр борон мемонаду кулух ва барг ҳамдигарро ба оғӯш гирифта аз дӯстиашон меболанд ва дӯстиашон аз ин ҳам мустаҳкамтар мешавад. ана дидед азизаконам, дӯстӣ қувваи бузург аст. ҳамеша бо дӯстонатон дасти ёрӣ дароз кунед ва аз онҳо ёрии худро ҳеҷ гоҳ дариғ надоред. азизакони ман, афсонаи имшаба низ поён ёфт. то шомгоҳони дигар бар шумоён хайрбод намуда хоби ширин орзу менамоям. ман боварии комил дорам ки шумоён ҳамеша ба ёрии падару модар, бобоҷону бибиҷон тайёр мебошед ва дарсҳоятонро тайёр намуда ба хоби ширин меравед.